ҳама лавозимоти зарурӣ ва дегу табақро бевосита худи Индира бо гурӯҳаш ба мошин бор мекунад. хеле муҳим аст ки чизе фаромӯш нашавад ва сари вақт ба манзили фармоишгар бирасад. онҳо имрӯз фармоиши муҳим доранд. келинҳоро барои 1 соат асосан мардуми маҳаллии Қирғизистон ба ҳангоми тӯю маъракаҳо ва чорабиниҳои сермеҳмон даъват мекунанд. вале ин дафъа келинҳо дар рӯзи таҷлили зодрӯзи як хонаводаи кореягӣ хидмат мерасонанд. Все гости будут расположены здесь. меҳмонон дар ин гӯша мешинанд. муҳаббат холо фармоишгар меояд ва якҷоя барномаро маслиҳат мекунем. Дальнейшие указания девочкам. қирғизҳо ҳамеша баргузории тӯй ва даъвати меҳмонҳоро хуш доштанд. маъмулан пухтани хӯрок, оростани дастурхон ва шустани дегу табақ ба дӯши келинҳо аст. ба ҷуз ин келинҳо бояд ба ҳар як меҳмон диққати махсус бидиҳанд то мабодо шахси даъватшуда аз камтаваҷҷуҳӣ нороҳат нашавад. Я являюсь единственной невесткой очень большой семьи. И у нас ман дар як оилаи бузург ягона келин ҳастам. дар оилаи мо доим тӯю маъракаҳои хурсандиро доир мекунанд. кори ман ҳамеша зиёд буд ва дастам намерасид. орзу мекардам хадамоте бошад ки пул бидиҳем ва корҳои хонагиро ба ҷоят иҷро кунанд. ҳамин тавр ин орзу ба як бизнес лоиҳа табдил ёфт. И вот так и эта идея проросла в бизнес-проект. як масъулияти дигари келинҳои кироя дар чорабиниҳои даъватӣ машғул намудани кӯдакон аст. онҳо ин вазифаашонро низ хеле хуб иҷро мекунанд. муҳаббат яке аз ин келинҳо ки чанд лаҳза пеш дар назди кӯдакон нақшофарӣ мекард, ҳоло дар ошхона такудав дорад. ӯ мегӯяд ҳар як меҳмон ҳислати худро дорад ва бояд ба таъби дили онҳо кор кард. У каждого человека разный характер. одамҳо гуногун мешаванд. забонёбӣ кори саҳл нест. баъзеашон инҷиқӣ мекунанд, вале ин хона аст, на тарабхонаву ошхона. мушкилот танҳо дар ҳамин аст. кори келинҳо ба соҳибхона хушомад. Ну это же дом, не ресторан, не кафе, вот поэтому трудности только в этом. кори келинҳо ба соҳибхона хушомад. ӯ пушаймон нест ки зодрӯзи набераашро дар хона ҷашн гирифт. Девочки, они старались. духтарҳо зиёд кӯшиш карданд. фикр мекунам ҷашн хеле хуб гузашт. ташаккур ба онҳо. Девочки постарались. келинҳои кироя танҳо пас аз рафтани охирин меҳмон дегу табақро ҷобаҷо мекунанд. индира барои рушди ин тиҷораташ нақшаҳои бузург дорад. Мы создаем школу по подготовке домашнего персонала. ҳоло мо кӯшиш дорем мактабро барои омода кардани хидматгорҳову дояҳо таъсис бидиҳем. мо духтаронро аз ятимхонаҳо интихоб карда омӯзиш медиҳем ва бо кор таъмин хоҳем кард. Обучим и трудоустроим у нас. ширкати индира ҳамагӣ 1 сол аст фаъолият дорад. дар ин муддат онҳо 100 фармоиш гирифта ба беш аз 5000 нафар хидмат карданд. индира мегӯяд онҳо ҳеҷ интизор надоштанд ки талабот ба келинҳои кироя то ин ҳад зиёд хоҳад буд.